ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. дӯстони азизу меҳрубон, хуш омадед ҳама каса ба канали оилавии мо. умедворам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед, сиҳату саломат ҳастед. дӯстони азизу меҳрубон, барои хӯроки шом тайёр мекунем. ирӯз мурға дар духовка катиянами овши бугем сабзавото. баъдан барои мурға мо тайёр кардем соус и ба томат ва майонез кардагим. Ина чеснок навай тиёрка гузарондум ва камтарак равған андохтагим. ям хала ғавса ки хушрӯ мешава вақте ки томат андозӣ, кетчуп наандозӣ. ҳоло мегирам мурғда мешакум хушрӯ. ина мурға буридагим ҳама ҷошта хушрӯ мешакум. баъдан ин маҳсулотарам реза мекунем, ҳамроҳи шумо як ҷоя тайёр мекунем. раҳмати калон барои комментариҳои бениҳоят хубе ки дар видеои гузашта нависта будед, дастгирӣ кардед. бозам дастгирӣ кунед, лайкотонро бимонед, подписатсия кунед кадомедама хубай ва метавонед ки видеоро поделиться кунед. дӯстони азизу меҳрубон, анаку мегирем мурғаво ира дар ҳами хушрӯ карда мешакем соусша. ира соусша шакидем дӯстони азиз, як тараф мемонем ва ин сабзавоторо реза мекунем хушрӯ карда. баъдан мегӯм ки чӣ хел дар духовка мемонемша. дӯстони азизу меҳрубон, ина михел ма сабзавоторо реза кардум, намак кардум, приправа кардум, баъд равған кардум, дар ин лист гирифтум. анаку мурғ мода боша дар болои инаи решёткаш мемонем. баъдан наверно вкусно меша. наверно и мурға нағз набина барои вай наверно гуфтаст. мурға дар инҷа мемонем, баъд дар духовка мемонем ардуша. ина дӯстони азизу меҳрубон мондумша наку дар духовка мемонем. 1 соат 1.5 соат места, бод нишон медиҳем ки чӣ хел шид. аку чаш авқот тайёр кардесай, гудукош падарка тайёр кардиям чашта. и ай фариза будай, и бабочка будай, шапалак, ё сердечко. Сердечко чёрное, ага, цвет, да, разноцветный сердечко. Любимая мама. Очаш ҳам кор кардестай, а? ҳам авқот кардестай. ду кор кардестай. ё бошан. Не хеле барои очаша сюрприз кардестай. Не чай Элиф? Смайлик. Смайлик? О, молодец. Шарик хлеб, да. Диде. Спасибочка. занҳо ва духтарои азиз, дӯстони азизу меҳрубон, якум чалаи мо рафта дар соҳибаш расид. ма бениҳоят хурсандам. чӣ хеле ки гуфтаянд дил ба даст ор ки ҳаҷи акбар аст, аз ҳазорон каъба як дил беҳтар аст. як дили духтаракеро ки шод кунем, як дили ҳами ҳамкормона шод кунем, мо ҳамон қадар бо хурсанд мешавем. бениҳоят и хоҳарҷони мо худаш хурсанд буд. аз хурсандии зиёд ҳамин видеоро ма равон кардак. барои ҳамо духтарои азиз фикри бисёр накунед, биёед ҳамроҳи мо кор кунед. шумо метавонед соҳиби анами хел тӯҳфаҳои тиллоӣ гардед. ва чӣ хеле ки дида истодед, мо хумондари Москваем. ба вай ба шаҳри Кӯлоб равон кардем. ин ба шаҳри Кӯлоб бо меброяд видеое ки ба шаҳри Хуҷандам равон кардагем. ҳатман ки шумо метавонед анами хел соҳиби тӯҳфаҳои беҳтарин шавед. ҳам аз тарафи компания, ҳам аз тарафи наставникотон анами хел бо ҳам биёед кор мекунем ва шумо низ соҳиби анами хел тӯҳфаҳои зебо мешавед. як бори дигар ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунем. вай хоҳарҷонмона ба ин ангуштарини зебо ки зебандаи ӯ аст насибаш гардона табрик мекунем. худованд дар рӯзҳои хуби хуб пӯшида бугарда ва ҳама вақт ҳамин хел хурсанд боша. худованд ба қуллаҳои баланди Фаберлик бираса. ногуфта намонад ки ин хоҳарҷони мо ягон звани баланд надорад. бисёр чизо наставникҳо директор мешаванд, ангуштарин рой мекунанд. ман ҳатман ки рой мекунам вақте ки директор шид. ин ҳоли директорам нестай. барои ҳамо то директор шидана шумо метавонед ки соҳиби анами хел ангуштаринои тилло гардед. як бори дигар табрик хоҳарҷон. худованд дар рӯзҳои хуби хуб истифода бикунӣ ва давоми влога тамошо кунед. ҳатман маҳбуб мешавед. ана ин тӯҳфаи беҳтарин
از نام اپیمن نیژاجان، دیرکتری من مینداری خود را میرسانم. دخترکا شما هم در آمده در شرکت فبرلی کار کنید. از این گونه تحفه ها شما هم نصیب گردید. در کمند اپیمن نیژاجان در یوتیوب کانال اپیمن نیژاجان که بلود تیجی است در آمده تماشا کنید. لایک رو فراموش نکنید. подписаться کنید. رجیستراسیون کنید در شرکت فبرلیک. شما هم صاحب این گونه تحفه ها بهترین گردید. دوستان عزیز و مهربان، اینم خیلی مرغ تیار شده. من اینجا شدیدم خوش رو پخته ایدامو تمام انداختیم برای ویم خیلی سرخ دفته است. اینه به نهایت با مزه. ما فیلیوشه بریده نیچه دموندگی بدم. یک تا بروکلی بگیم گفتگو پای گودکم، یک تا این خیلی گول کرم چشیدم، یک تا کارتوشکا، این قاکی مرغ به نهایت با مزه. رحمت اما پاپرا بود کنم مزه با مزه اما پاپرا بود کنم بروکلی گوشته گوشت فریزه به نهایت گوشتی مرغ نغز میبینه، گوشتی گاوا نمیخوره. گوشتی گوسپند کو вообще ягонташ نمیخورن. اما نخورم چه خیلی آخه نخورش بروکلی چه خیلی بوده آخه گاوزن اینجا تو رو گوش با کده مزه با مزه. اینم خیلی خیلی با ما اشتیای تمام. کسی خورده سه اشتیای تمام. حتما همین رسیپت که تیار کنید به نهایت با مزه بده. حتما که با تیار میکنم. اینی ایده دخوفکا به حد با مزه میشده. تیار کنید. میشویید در دخوفکا میمونید با مزه میشده. همینجا باشه ولاگ با پایان میرسونیم. تا ولاگ آینده در پناه خدا باشید. خداوند نگهدار هر یکی ما و شما باشد. خیر.